салом азизон. аҷаб дунёе дорем мо. яке аз фарзанд безору дигаре бар нохунаш дор аст. бисёриҳо хостанд барои бефарзандон ривояте гӯем ё сухане карда бошем. имрӯз кам нестанд оилаҳое ки фарзанд надоранд. аввалаш аз худованд талаби фарзанд ба оилаҳои бефарзанд мекунем. бигзор аз ҳар хонадони мо садои кӯдак, садои гирияи кӯдак, садои хандаи кӯдак барояд. бисёри нафарон мегӯянд ки фарзандро вақте аз хонаи кӯдакон мегирем, ӯ фарзанд ба падару модари худаш фарзанд нашуд, ба мо чӣ фарзанд мешавад? нодуруст аст. як оила 10 сол зиндагӣ мекунанд, 10 сол зиндагӣ мекунанд, якдигарро дӯст дошта оила барпо кардагӣ ҳастанд. рӯзе анамин ҳодисае мешавад ки мард, яъне шавҳар, яъне ҳамон зан аз назди хонаи кӯдакон мегузашт. як кӯдак дар назди панҷара нигоҳ мекард ба намон мард ва ин ҳодиса, ин манзара борҳо такрор мешавад. яъне ҳар боре ки мегузашт айнан анамун кӯдакро медид. 10 сол ки фарзанддор нашуда буданд, хона меояду мегӯяд ба ҳамсараш: азизам, чӣ мешуд туро якҷо барам ба сайру гашт? ҳамсар розӣ мешавад ва ҳамроҳ ба хонаи кӯдакон меравад. ҳамсараш ҳайрон мешавад, мегӯяд: мардакҷон, ба сайру гашт гуфтед маро, лекин ба хонаи кӯдакон овардед, барои чӣ? шавҳараш мегӯяд: фарзандамо дар ҳамин ҷо бошад, шояд биё якеашро барои фарзандхонӣ мехонем. аввалаш зан розӣ намешавад. ман соҳиби фарзанди худ шудан мехоҳам, мегӯяд. шавҳар мегӯяд: азизам, ман як кӯдакро мебинам, ҳар бор аз анамин панҷара ба ман нигоҳ мекунад, ҳамчун фарзанди худам нигоҳ мекунад. чашмонаш нур дорад. дохил медароянд, мепурсанд ки як кӯдаке буд дар назди анамон панҷара, ҳар рӯз меистод. муаллима мегӯяд: он умедҷон аст. бисёр бачае ки бо умед аст, валекин имрӯз бемор, дар кати беморӣ аст. мегӯянд: метавонем дида бошем. дохил медароянд, мебинанд ки умедҷон дар ҷойгаи беморӣ. замоне ки анамин зану шавҳарро мебинад, умедҷон аз ҷойгааш мехезаду мегӯяд: ана падару модарам омаданд. ман медонистам ки меоед. умедҷонро мегиранд, хона мебаранд ва соле нагузашта соҳиби фарзанд мешаванд. мо бояд сабур бошем. мо бояд сабр ба ҳама чиз кунем. худованд мерасонад.